сроки документот буд шудагай мефура граница гузарӣ ягон проблема нест. Намин номерое ки дар рӯи экран мебинӣ алиёку акаи Мухриддин дар хизматай. Агар 5% скидка хоҳӣ айноми канали Чигап салом расон. салом алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Бисёри мо шумо смартфонҳои Android дорем ва барои зашида кардан графический ключ мемонем ва бисёри аз мо шумо одди графический ключ мемонем ки бо ин кор мо кори хакерҳои осон мекунем ва хакерҳо метавонанд осон пароли телефони шуморо шикананд ва ба телефони шумо даромада даниҳои шуморо гиранд. барои ҳамин дар имрӯза видео ман барои шумо якчанд графический ключҳои аҷоиба нишон медиҳем ки шумо метавонед якчанд бор такрор карда барои худтон ёд гиред ва барои дигарон ин душвор мешавад. бо як бор ду бор дидан дар ёдшон намемонад ва телефони шумоя ягон кас кушода наметавонад. барои ҳамин то охири видео тамошо кунед. дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. барои ин медароем настройки ва защита. дар инҷа интихоб мекунем блокировка экран ва графический ключ. бародаро, бисёри мо шумо вақте ки парол мемонем ҳаракат мекунем ки аз рӯи як хат як бор гузарем. дар имрӯза видео бошад ман барои шумо аз рӯи як хат ду бор гузаштан нишон медиҳам ва ин кори хакерҳои қиинтар мекунад ва иншоаллоҳ ки телефони шумоя кушода наметавонанд. мисол мегирем ай одди сар мекунем ай одди пароло рақами 4. нами рақами 4 вақте ки шумо аҳамият тиҳен як бор мебии аз рӯи хат бо дуюмбора мегузарӣ мешава рақами 4 ва ин барои касое ки мехоҳанд осон графический ключ монанд. ҳозир ман барои шумо бо душвортарошам нишон медиҳам. ин буд рақами 4. ё мисол мегирем ҳарфи м бисёриҳо оддӣ мемонанд, яъне аз рӯи як хат як бор мегузаранд. аҳамият тиҳен аз рӯи як хат ду бор гузаштана. аз рӯи як хат ду бор мегузарӣ. ай 4 7да мебии, 1да, 5да, 3да, рост 9да. ё ки дигар намуд. аҳамият додем ай 4 1да мебии, баъд 7да, 5 2 8 6 3 9. бо аишам душвортар бародаро аҳамият тиҳен. хушрӯ аҳамият тиҳен як ду бор такрор мекунем ва ин барои шумо осон мешава ва барои касое ки телефони шумоя мехоҳанд кушода даниҳоша гиранд барои ӯ қиинтар мешава. аҳамият тиҳен. ай 3 5да мебии, 6да, 8да, 9да, рост 2да меравӣ, гашта 4да мебии, 1да, 7да. ёд гирифтен? меравем далши. як пароли осони дига барои шумо. аҳамият тиҳен. ёд гирифтен? ай 8 4да мебиен, 2да, 6да, 7 1 3 9 5.
бо меравем пароли аидам қиинтар. аҳамият додем? 7 4 2 6 8 1 5 3 9. бародаро, охирон парола дар шумо нишон метиҳем. хушрӯ аҳамиятием. ай 5 2 8 4 1 7 6 3 9. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо, бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. телефон ва даниҳои худтонам ай хакерҳо нигоҳ доред. то боздид, хайр. Yeah.